тавре иттилоъ доред, аз 2 то 11 августи соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе бори нахуст умуман дар таърихи Тоҷикистон чемпионати ҷаҳон оид ба теквондо ИТФ баргузор мегардад. албатта ин чорабинии бо нуфузи байналмилалӣ дар асоси ё гӯем ки бо назардошти баргузории чемпионати Осиё ки соли 2012 оид ба ҳамин намуд дар шаҳри Душанбе баргузор гардида буд, дар асоси он ташкил карда шудааст ва аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як нақшаи корӣ оид ба баргузории ин чорабинӣ қабул гардидааст. Кумитаи тадорукот бо сардории муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Марҳабо Ҷабборӣ, гурӯҳи корӣ дар ҳамкорӣ бо мутахассисони Кумитаи ҷавонон варзиш ва савӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи миллии теквондо ва кикбоксинги ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шудааст ва албатта оид ба омодагӣ ба ин чорабинии бо нуфузи байналмилалӣ аз ҷониби комиссияи байналмилалӣ ки моҳи июн ба шаҳри Душанбе ташриф оварда буданд баҳогузорӣ карда шудааст ва инспексия гӯем ё комиссия ваколатӣ оид ба баргузории ин чорабинӣ барои омодагии Тоҷикистон баҳои аъло доданд. аз ҷониби федератсия бисёр корҳо ба анҷом расонида шуданд. ин гӯем ки ҳам харидории татами, омода намудани либосҳои варзишӣ, таҷҳизотҳои варзишӣ, ҷомҳо, медалҳо, дипломҳо, ҳама он таҷҳизотҳое ки барои баргузории ин чорабинӣ ба нуфуз дар кор аст, зарур аст, омода карда шудааст. ва боз як нуқтаеро қайд кардани ҳастам ки албатта баргузории ин чорабинӣ дар он асос дорад ки танҳо бо назардошти натиҷаҳои варзишии ҳамин намуд гӯем ё варзишгарони тоҷики ҳамин намуд баргузории чемпионати ҷаҳон дар ин ё он давлат ба инобат гирифта мешавад ва албатта натиҷаҳои варзишии варзишгарон ё гӯем теквондочиёни тоҷик дар арсаи байналмилалӣ хеле баланд ҳаст ва бинобар ин ҷумҳурии Тоҷикистон имсол барои чемпионати ҷаҳон сазовор гардидааст. аслан дар маҷмӯъ чӣ қадар маблағ ҷудо шудааст барои ин баргузории ин чорабинӣ аз ҷониби ҳам ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷониби худи федератсия беш аз 1 миллион сомонӣ маблағ сарф гардидааст барои баргузории ин чорабинӣ. албатта дақиқ аст ки худи масалан ин сабқа дар куҷо баргузор мешавад ва меҳмонон дар куҷо ҷобаҷо мешаванд варзишгарон? тавре қайд карда будем, дар ҳақиқат комиссия ки аз ҷониби Федератсияи байналмилалӣ ташриф оварда буд, пеш аз ҳама онҳо макони баргузории ин чорабиниро омӯхтанд ва мо аз рӯи таҷриба маҷмӯаи варзишии Кумитаи андози ҷумҳурии Тоҷикистонро интихоб карда будем ва барои мувофиқа ба Федератсияи байналмилалӣ ҳамаи он андозаҳо ва он шароитҳое ки ин толор имрӯз дар бар дорад равона кардем ва мувофиқа кардем ва имрӯз гуфта метавонем ки толори ё маҷмӯаи варзишии Кумитаи андози ҷумҳурии Тоҷикистон ҷои баргузории чемпионати ҷаҳон аст. аз Тоҷикистон варзишгарони наврас яъне киҳо ширкат хоҳанд кард дар ин сабқа, киҳо муаррифӣ мекунанд Тоҷикистонро дар ин сабқа ва чанд нафаранд ино ва то куҷо имкони пирӯзишон хуб аст? албатта ҳозир дар бораи омодагии дастаи мунтахаб гӯем, пеш аз ҳама барои мо муҳим аст ки варзишгарони тоҷик дар ин чорабинӣ чӣ хел ширкат меварзанд ва ба шумо маълум аст ки он давлате ки албатта соҳиби баргузории чунин чорабинӣ бо нуфуз мешавад, албатта бояд сазовори ҷойҳои намоён бошад ва марҳилаҳои омодагии дастаи мунтахаб солҳои тӯлонӣ давом дода истодааст ва имрӯз мо гуфта метавонем ки дастаи мунтахаби наврасонро 43 нафар варзишгарони наврас муаррифӣ мекунанд ва инҳо дар якчанд марҳилаҳои интихоби ширкат варзида буданд. ин соли 2013 дар чемпионати ҷаҳон дар Булғористон, дар чемпионати Осиё ки моҳи апрели соли равон дар шаҳри Катмандуи давлати Непал баргузор гардидагӣ буд, дар он ҷо муаррифӣ карданд Тоҷикистонро
ва албатта марҳилаи сеюми омадагии онҳо дар осоишгоҳи оби гарм шуда гузашт ки нав 2 рӯз шуд ки варзишгарон ба хонаҳои худ баргаштанд ва албатта гуфтан метавонем ки дар онҷо бисёр ҳам ғолибони чемпионатҳои ҷаҳон ҳастанд ҳам ғолибони чемпионати осиё ва фикр мекунам ки дастаи ҷумҳурии тоҷикистон пурра барои ширкат варзидан ва сазовор ширкат варзидан дар чунин чорабини бонуфус имрӯз омода ҳастанд.